маркази робитаҳои ҷамъиятии раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон хабар медиҳад, ки Зиёбеков Гулбидин Зиёбекович соли таваллуд 1992 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Тавдеми ноҳияи Рошқалаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ҳамроҳ бо дигар аъзоёни гурӯҳи муташаккили ҷиноятпеша санаи 1 феврали соли 2020 ёрдамчии прокурори ноҳияи Рошқала Абизода Абдусамад Исмоилро аз ҳиссиёти баланди авбошӣ гаравгон гирифта, аз маркази ноҳияи Рошқала ба деҳаи Анҷим ва бар ҷангали ҳамин ноҳия бурда мавриди лату кӯби шадид қарор медиҳанд, ки номбурда ҷароҳати сахти ҷисмонӣ мебардорад. Новобаста аз ҷароҳатҳои ҷисмонӣ гурӯҳи ҷиноятии мазкур Абизодаро маҷбуран ба толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рошқала дароварда ба тариқи оммавӣ таҳқир карда ҳолати мазкурро дар сомонаҳои интернетӣ паҳн мекунанд. нисбати Зиёбеков Гулбидин аз тарафи прокуратураи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон барои содир кардани ҷиноят аз рӯи моддаҳои 181 қисми 3 ғасби гаравгон аз ҷониби гурӯҳи муташаккил ва 189 қисми 3 барангехтани кинаю адовати маҳалгароии кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда мешавад. Номбурда ва шарикони ҷиноятии ӯ даъватҳои чандин каратаи расмии мақомоти тафтишотиро инкор намуда, барои пешниҳоди нишондод ба мақомоти тафтишот ҳозир намешуданд. Зиёбеков Гулбидин ва ҳаммаслакони ҷиноии ӯ то имрӯз дар кофткови расмӣ қарор доштанд. 25 ноябри соли 2021 соати 11:30 ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ Зиёбеков Гулбидин Зиёбекович ва ҳаммаслакони ҷиноятии ӯ бар зидди кормандони ҳифзи ҳуқуқ муқобилияти мусолиҳона нишон дода аз пистолети тамғаи Макаров, ки ғайриқонунӣ бо худ нигоҳ медошт, оташ мекушояд. дар натиҷаи оташи ҷавобӣ ҷинояткор захмдор мегардад. ҳангоми аз назаргузаронии ҷои ҳодиса силоҳи ҷинояткор табончаи тамғаи Макаров бо 1 адад тирдон ва 5 адад тир дарёфт ва гирифта мешавад. як гурӯҳ ҷавонони ноогоҳ бо таҳрики ашхоси алоҳидаи манфиатҷӯ бо маслиҳати пешакӣ тартиботи ҷамъиятӣ ва осоиштагии сокинонро халалдор намуда санаи 25 ноябри соли ҷорӣ бо мақсади ғасби бинои маъмурии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ ҷамъ шуда ба иншооти мазкур ҳамла намуданд. онҳо ба амри кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ итоат накарда бо истифода аз силоҳи оташфушон, сард ва дигар таҷҳизоти халандаву буранда ба 3 нафар хизматчиёни раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, 1 нафар корманди раёсати вазорати корҳои дохилӣ ва 1 нафар корманди прокуратураи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, ки дар бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ ба хизмат сафарбар гардида буданд, ҳамла намуданд. дар натиҷа 5 нафар кормандони сохторҳои тартиботу низом ҷароҳати вазнин ҷисмонӣ бардоштанд. аз тамоми сокинони шарафманди шаҳри Хоруғ даъват карда мешавад, ки ба овозаҳои беасос дода нашуда фарзандони худро нагузоранд, ки дар амалҳои ғайриқонунӣ иштирок намоянд. осоиштагии сокинони шаҳри Хоруғ аз тарафи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ таъмин карда мешавад.